имрӯз мо палатаи савдо ва санъати ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамкорӣ бо департаменти тиҷоратии ноҳияи Мухтори Синҷани Уйғури Ҷумҳурии Мардумии Чин 8-мин намоишгоҳи байналмилалии ноҳияи мазкурро дар Кохи Борбад, шаҳри Душанбе баргузор намуда истодаем ва дар кори намоишгоҳ зиёда аз 40 ширкати хитоӣ ширкат варзида истодаанд дар соҳаҳои мухталиф ба монанди соҳаи кишоварзӣ, саноати сабук, соҳаи коркарди маҳсулотҳои кишоварзӣ, саноати сохтмон ва ғайра ширкат варзида истодаанд. Ва палатаи савдо ва санъати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳамасола ин намоишгоҳро дар ҳамкорӣ бо ин департаменти тиҷоратӣ баргузор менамояд ва имсол мо тасмим гирифтаем ки зиёда аз 12 намоишгоҳҳои байналмилалиро дар шаҳри Душанбе баргузор намоем. 中国新疆维吾尔自治区阿克苏地区副专员穆塔利卜入兹先生。